фарз кардем шумо сурати паспортатона ба ягон нафар барои гирифтани регистратсия, мигратсионная карточка, патент, РВП, ВНЖ ё сурати паспортатона дар шабакаҳои интернетӣ нашр кардед. Ин хатои калон шуданаш мумкин аст ва оқибатҳои бисёр даҳшатнок барои шумо оварда расониданаш мумкин аст. эҳтимолияти калон дорад ки шумо сурати паспортатонро ба ягон мошенник додагӣ ҳастед ва ин мошенник ин сурати паспорти шуморо на танҳо барои фоидаи шумо, балки ба фоидаи худ низ истифода бурданаш мумкин аст. дар Федератсияи Россия нафарои зиёде ҳастанд ки дар шабакаҳои интернетӣ эълонҳо пахш карда аз регистратсияю мигратсионная картаю патент сар карда то ба правоҳои русӣ, дипломҳо, РВП, ВНЖ ва гражданство пешниҳод мекунанд барои муҳоҷирои меҳнатӣ албатта. Ва аксарияти ин қаллобон барои ба боварии шумо тоҷику ӯзбеку қирғиз даромадан айнан тоҷик, ӯзбек ва қирғизро ба ин кор ҷалб мекунанд ва аз номи ҳамон тоҷик ба шумо пешниҳодҳо карда мешавад. мумкин аст ки шумо дар шабакаҳои одноклассники, телеграм, ватсап, фейсбук бисёр ин хел таклифҳоро дидагӣ ҳастед ки хел як қатор хизматрасониҳоро пешниҳод мекунанд ин нафарҳо. бо шумо бо тоҷикӣ суҳбат мекунанд. Масалан шумо фикр мекунед ки ҳамин бародари тоҷики ман асту, биё ман катиш ҳамкорӣ кунам. дар аксарияти маврид ҳамон тоҷиконе ки бо ҳамин қаллобон кор мекунанд рӯбарӯ шинос нестанд ва ҳаётаннабӣ ин нафаронро надидагӣ ҳастанд. дар сурате ки онҳоро дастгир мекунанд, танҳо ҳамон бечора тоҷику ӯзбек ё қирғиз ҷавобгарии ҷиноятӣ мегираду он нафароне ки инҳоро ба кор қабул кардагӣ ҳастанду ба тариқи ҳамин нафарон бизнеси худро пеш мебаранд, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод ҳастанду онҳоро дарёфт карда намешавад. худатон як фикр карда бинед. дар вақте ки ин нафарҳо бо як сурати паспорти шумо ба шумо мигратсионная карточка, ба шумо патент, ба шумо дипломҳо тайёр мекунанд, фикр карда агар бинед оё ҳаваё наметавонанд ки аз номи шумо ҳам кредит гиранд? метавонанд. баъд аз оне ки ман дар канали худ видео дар бораи оқибатҳои кредит нашр кардам, бисёр нафарҳо ба ман занг заданд, бисёр нафарҳо ба ман гуфтанд ки онҳо умуман кредит нагирифтагӣ буданду ҳамон микрозайме ки аз золотои корона ҳасту, аз молблоқ ҳасту, аз страна экспресс ҳаст, умуман нагирифтагӣ буданд, лекин ба онҳо аз ҳамин ташкилотҳо занг зада талаби баргардондани маблағи қарзӣ ва ситонидани ин маблағҳоро талаб карда истоданд. ин якумин роҳ аст ки шаҳрвандои хориҷӣ, муҳоҷирои меҳнатӣ ба доми ин қаллобон меафтанд. дуюм роҳи ба доми ин қаллобон афтидан он аст ки мошенникҳо ба шумо занг мезананд ва мегӯянд ки ба номи шумо қарз гирифта истодианд аз страна экспресс ё ки аз золотои корона ва шумо инро тасдиқ мекунед. Шумо дар ҳақиқат ин корро кардагӣ нестед, ба ҳаяҷон меафтед, ба таҳлука меафтед, худатонро гум мекунед, мегӯед не ман ин корро накардам. пас мегӯяд бояд ин кредита атминид кунед. ман ҳозир мегӯяд дар шумо код равон мекунам, ҳамон кодро ба ман гӯед. ва код ба рақами телефони шумо мебиёяд. шумо ин кодро ба он нафаре ки ба хаёли шумо ба шумо ёрдам карда истодаасту кредити шуморо аннулировать карда истодааст. лекин баръакс мешавад. ин нафарон аз надонистани ҳуқуқҳои шумо, аз надонистани забони русӣ, аз надоштани мафкураи ҳуқуқию молиявии шумо истифода бурда аз номи шумо кредит ба расмият дароварда ба кистаи худ мезананд.
шумо мегӯед ки масалан ӯ занг заду ному фамилияи мана гап зад, гуфт. аз куҷо набошам вай медонад агар мошенник бошад? ман ба шумо як исботи оддияшро мебиёрам. фарз кардем шумо рақамҳои телефонии манро медонед. вақте ки шумо масалан дар телефони худ сабт мекунед номи рақами телефони мано ва ба тариқи барномаи Сбербанк онлайн ному фамилияи манро ки ёфтед, бо рақами телефон ному фамилияи ман мебурояд. айнан бо ҳамин тавр, бо ҳамин метод ҳамон мошенникҳо ному фамилияи шуморо меёбанд ва ба шумо занг зада фалонча фалончаев, ин ту ҳастӣ? ба номи ту кредит оформид карда ҳисобам мегӯям. ва дар ҳақиқат баъди шунидани ному фамилияи худ шумо боварӣ ҳосил мекунед. ҳаракат кунед, қонунгузориро риоя кунед, ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ роҳ надиҳед, ҳуҷҷатҳои расмӣ дошта бошед, бо қаллобон ҳамкорӣ накунед, ба ҳар як таклифу ҳар як пешниҳодҳои шубҳанок бовар накунед, ақли худро кор фармонед. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.